30 март дар идомаи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Шамсободи ҷамоати деҳоти Исмоили ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бинои муассисаи таҳсилоти томактабии Ширхоргоҳ кӯдакистони Наврӯзро баъд аз навсозӣ мавриди истифода қарор доданд. иншооти мазкур дар асоси дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки зимни ироаи паёми солона ба Маҷлиси олӣ ба роҳбарони вилоят ва шаҳру ноҳияҳо дар хусуси бунёду барқарорсозии муассисаҳои томактабӣ баён гардида буд, таҷдид шуда аз зумраи бандҳои нақша чорабиниҳои ҷашнӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ низ мебошад. муассисаи таҳсилоти томактабии Наврӯз аз ҳисоби маблағҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои 200 кӯдак бо 35 ҷойи корӣ барқарор карда шуд. дар ин муассисаи томактабӣ 7 гурӯҳи таълимӣ амал намуда раванди таҳсил бо 2 забон тоҷикӣ ва русӣ ба роҳ монда шудааст. иншоот аз 2 ошиёна иборат буда толори мусиқӣ, ошхона, ҳуҷраҳои хоб, симхонаҳои таълимӣ аз шумули имкониятҳоест ки дар кӯдакистон фароҳам оварда шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба корҳои сохтумонӣ баҳои баланд дода ба истифода додани бинои муассисаи таҳсилоти томактабии Наврӯзро тӯҳфаи идона ба ифтихори ҷашни байналмилалии Наврӯз ба кӯдакони деҳа маънидод карданд. боиси саодатмандиву шодмонист ки дар ин айёми баҳориву идона дар ҷамоати деҳоти Исмоил, деҳаи Шамсобод, кӯдакистони хуштарзу замонавӣ қомат афрӯхта минбаъд дари худро барои тарбиятгирандагон боз менамояд. бо ифтитоҳи бинои мазкур ки муҷаҳҳаз ба тамоми шароиту имкониятҳо барои 200 нафар дастуроякон ба тарбия фарогир шудааст. мо ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таваҷҷӯҳу дастгирияшон дар самти маориф сипоси кулли маорифчиёни ноҳияи овоздадори Бобоҷон Ғафуровро мерасонем. гуфта шуд ки ҳоло фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои томактабии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 28.7%-ро ташкил дода дар ноҳия 40 кӯдакистони давлативу хусусӣ амал мекунанд. деҳаи Шамсобод ҳам аз ҷумлаи маҳаллаҳое мебошад ки зичии аҳолӣ дар он ба мушоҳида мерасад. ҳоло дар ин деҳа 4000 нафар зиндагӣ мекунанд ва барои фарзандони бошандагон фаъолияти 3 муассисаи таҳсилоти томактабӣ ба роҳ монда шудааст. дар умум масъалаи бунёд ва барқарорсозии муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки аз минтақаҳои сернуфузи кишвар мебошад, мавриди таваҷҷӯҳи махсус қарор дошта дар 5 соли оянда қарор аст дар ноҳия 10 муассисаҳои томактабии нав бунёд карда шаванд. дар меҳвари сиёсати имрӯзаи мо таваҷҷӯҳ ба насли ояндаи миллат бисёр ҳам зиёд шуда истодааст ва аз ин хотир асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон ба зинаи аввали таҳсил таваҷҷӯҳи зиёде дода истоданд. аз ин хотир мо маорифчиёни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров кӯшиш ба харҷ дорем ки фарогирии кӯдакони насли наврасро ба зинаи таҳсили аввал зиёд намоем ва аз ин хотир бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 2 адад муассиса барои 335 нафар тарбиятгирандагон бинои замонавӣ бо шароитҳои муосир муҳайё намуданд ки имрӯз мо метавонем фарогирии кӯдаконро зиёдтар намоем. бояд гуфт ки тарбия ва ба таҳсили хушсифат фаро гирифтани насли наврас аз ҳадафҳои муҳими давлат дониста мешавад ва талошҳо ба он равона шуданд ки кӯдакон дар шароити хуб таҳсил намуда оянда барои пешрафти диёри худ саҳми арзанда гузоранд.